салому алейкум дӯстони канали мо. барои пешравии мо дар ҳамин видео лайк гузоред ва комментария нависед. мо бошем оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо корти Тинькофф банк мебошад ки барои мизоҷон беҳтарин шароитҳоро муҳайё кардааст. ҳангоми фармоиши корти Тинькофф кормандони банк ба наздатон кортро ройгон оварда медиҳанд ва шумо метавонед ба Тоҷикистон бе комиссия маблағ равон кунед. ва инчунин ҳангоми харид бо корти Тинькофф Black аз мағозаҳо аз 1 то 7% маблағи шумо ба кортатон бармегардад. силка дар зери комментария ҳаст. даромада фармоиш диҳед. имрӯз тасмим гирифтем ки хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкашатон намоем. суханҳои Фаридун Одилов пеш аз муҳориба. маро ба ин муҳориба омода карданд. ман задохулҳои Махнаткинро таҳлил накардам, зеро ман танҳо дар бораи формаи худ фикр мекардам. мураббиён маро ҷиҳатҳои сахтӣ ва сустии Михаилро омӯхтанд. маро ба ин омода карданд. ман ба ин лагер ба таври дигар ворид шудам. ман кӯшиш мекунам ки онҳоро амалӣ кунам. кори ман дар ин муҳориба аз он вобаста хоҳад буд ки Миша чӣ гуна кор мекунад. ман медонам ки ӯ дар стойка кор карданро дӯст медорад, гуфт Одилов. ёдрас мешавем ки 24 декабр Фаридун Одилов бо Михаил Махнаткин барои даври ниҳоии гран-при дар мусобиқаи SCI 168 муҳориба хоҳанд кард. агар хоҳед ки эфири ин муҳорибаро тамошо кунед, пас дар телеграм-канали мо обуна шавед. силка дар комментария ҳаст. чемпиони собиқи муваққатии UFC дар вазни сабук Тони Фергюсон ки охири ҳафтаи гузашта 7-мин маротиба пай дар пай мағлуб шуд, ба ҳамаи онҳое ки фикр мекунанд вақти он расидааст ки карьераи касбии худро ба анҷом расонад, дағалона ҷавоб дод. муваффақият бидуни муҳориба вуҷуд надорад. ман истеъфо намедиҳам. ахмақҳо. боз якчанд суханҳои пасте ки ба забон оварданашон ғайриимкон аст, навиштааст варзишгари амрикоии 39сола дар шабакаи иҷтимоӣ. 16 декабр дар UFC 296 дар Лас-Вегас Тони Фергюсон бо қарори якдилонаи доварон аз ҷониби варзишгари бритониёӣ Пэдди Пимблет мағлуб шуд. дар давоми 3 соли охир якчанд кӯшиши номуваффақона кард ки дар ҷанг бо Чарлз Оливейра, Бенил Дариуш, Майкл Чандлер, Нейт Диас ва Бобби Грин мағлуб шуд. як сол пеш ҷанговар аз рейтинги дивизиони сабуки UFC хориҷ карда шуд ки 7 сол онро тарк накарда буд. лигаи Fight Night ба варзишгари тоҷик Дурӯбшон Наботов ваъда дод ки пас аз муваффақ шуданаш дар як муҳорибаи дигар ба ӯ муҳориба барои камарбанди лига пешниҳод хоҳанд кард. дар ин бора сардори ин лига Камил Гаджиев хабар дод. бояд гуфт ки 10 ноябр Дурӯбшон Наботов ба мусобиқаи Fight Night 120 варзишгари рус Мурат Биларовро бо тасмими якдилонаи доварон шикаст дода рекорди худро ба 8-0 расонид. ӯ варзишгари бебох буда дар ояндаи наздик бо чунин нерӯи хуб дорандаи камарбанди ин лига хоҳад шуд ва мо бошем ба ӯ омодагии хуб ва қуллаҳои баландтарро таманно мекунем. ин буд хабарҳои имрӯзаи мо аз MMA дӯстон. то видеоҳои баъдӣ хайр.